ҳавои беҳтарин марти 2021 шаҳри Душанбе, доми хуб дар 112 микрорайонем. леки мо дар бораи дом гап намезанем. Дар бораи хонаҳо мо дар канали Дом TJ гап мезанем. Ин боша канали Рул TJ ва мо гап мезанем дар бораи Nexi 1995. Deu Nexi соли барориш 1995, мотор 1.6. Мошини легендарниам бигем мешава. Ин мошин айни ҳол дар Душанбе рӯз ба рӯз кам шудесе, не ки берун аз Душанбе ҳолиан бисёрай. Не ки мо ирӯз оиди таърихи ин мошин, оиди ягон чизи дигари ин мошин гап намезанем. Фақат як савол: стоит ли Deu Nexi дар соли 2021 харидан? ҳамин савола мо ирӯз ҳаракат мекунем, ҷавоб метем. ва барое ки би савола ҷавоб додан, мо бояд аввал бигем плюс ва минусҳои ин мошин. Сар мекунем аввал ай минусҳош. Ин мошин минусҳои худша дораву, лекин минуси асосиш ҳамияе ки кузовш бовар кунен беҳад безебай ва кузови ҳамин ҳам проблема дорад ки агар воврима созиш накунӣ, воврима аҳамиятш надиҳӣ, амортизаторро вай накунӣ, кузов мепара мерава, мақсад беҳад ғам то мета ва ин чиз пуррак намефаҳмонему. Ба фикрам хитонам хит кардаем ки ҳамин кузовш беҳад кузови проблемняй, кузове ки вечна дарди сарай. Дуюм минусуш бо ҳамқае ки ин мошина умуман дар роҳ ҳурмат намекунанд. хитонам ба фикрам хит кардаем ба кадом маъно ман гапа гуфтестам. ин мошина малакаи хелаш душай. Соли 95 ман 26 сол гузашт ки ин мошин зиндаяй. барои ҳамин ва умуман ҳама технологияшам уже устариф шудагиай, ҳама ҷошам безебай. оз мегзарем ба дуруни салонаш, машмо дар нишон метам. ина ҳолати салон, дӯстони азиз. ин буд минусҳои Deu Nexi соли барориши 95. мегузарем ба плюсош. плюсҳои мошин ҳам хай бошад ки экономичнее, дӯстони азиз. ҳамин 7-8 литр дар 100 километр мехӯра. газ кати боша 10 литр мехӯра дар 100 километр. ҳамин ҷиҳат мошин экономични, мошин нағзай. дуюмаш ҳамае ки ҳама намуд запчастиҳо ҳамаш ҳастай ва дар ҳолати ягон чи вайроншавиш созкунишам уқа проблема намешавад. ва ин мошин ҳамқа плюс дорад. уқа дига плюсам намондай. ва саволи ин випуск мо саволи тест-драйвам набуда. ин абзори ҳамагӣ ҳамқае ки стоит ли ҳамин мошина дар 2021 харидан. пеша ин ҷавоба додан мегем ки нархош ай ҳамин 5000 то 30000 ам мерава. дар сомон TJ нархи ҳамин мошин. ин мошин боша 19000 сомон фурӯхта мешавад. номерои соҳиби ҳамин мошин дар рӯи экранай. аз тарафи шахсан худам стоит не стоит, ба фикрам не стоит, дӯстони азиз. ин мошин уже тамом, уже чизе ки метонист ин мошин уже хизматоша кардак, буд кардак ва ин мошина не стоит харидан. хубуш агар сумтонам дар дига мошин нараса, кам тараки дига ҷамъ кунен ва ягон мошини созтар бигирем. ақаллан ман ин Opel бихарем. ин мошина не. ва ин буд абзори Deu Nexi дар канали Rul TJ. ҳатман лайк мемонем, подписатсия мекунем ва дар комментария фикри худро менависем. дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунем дар комментария ягон тавсия бошад, ягон фикр бошад, идея бошад, ҳатман нависен. мо дар ҳамин корубор ё сигаб ё шемолӣ ягон таҷриба ҳам надорем. барои ҳамин аз шумо тавсия бошад, бар мо беҳад лозим аст, нависем, мо ҳамаша қабул мекунем. то бози дӯстони азиз, барори кор шумода. ҳатман ба канали мо подписатсия кунед, чӣ ба ки ҳоли хела мошин барои абзорай. барои ҳамин интизор бошен. ҳама наворҳо ба навбат оҳиста-оҳиста баромадан мегиранд.